маннон аҳмад шайх аз кашмир, ҳиндустон. як бозии хеле машҳуре бо номи PUBG мавҷуд аст, PUBG, ки дар тамоми дунё паҳн шуда истодааст ва имрӯзҳо барои одамон як одату вобастагӣ шудааст, ки ҳамагон онро ҳамарӯза давомнок бозӣ мекунанд. ҳамагон онро ҳамарӯза давомнок бозӣ мекунанд. Машааллоҳ. ба наздикӣ версияи нави таҷдидшудаи ин бозӣ баромад, ки дар он нафаре бояд бутҳоро ситоиш кунад, то ин ки қувваи силоҳашро зиёд кунад. оё бозӣ кардани ин ҳаром ё ширк аст, ё ин ки боке надорад ки мусалмон дар ин бозӣ бутҳоро ситоиш кунад? саволи ба ин монанд аз Абдуллоҳ аз Нью Ҷерси имеа дода шудааст. оё бозӣ кардани бозиҳои видеоӣ ҷоиз аст? ман ҳоло ба саволи дуюм ҷавоб мегӯям ва баъдан ба саволи якум. то ҷое ки ба бозиҳои видеоӣ марбут аст, дар чанд соли охир ва дар чанд даҳсола чархише аст. ман дар ёд дорам, ман наврас будам. мумкин 35 сол пеш. толори бозиҳои видеоӣ буданд, ки дар он шумо пул медодед ва чанд дақиқае метавонистед мошин ронед. пас он намуди бозиҳои видеоӣ, ки 35 сол пеш буданд, ман на ин ки мухлиси он будам, аммо чанд маротиба дар ҳаётам бозӣ кардаам. хуб, он бозиҳо барои дилхушӣ буданд ва дар он фикр мекунам ҳеҷ мушкиле нест. аммо бо мурури замон имрӯзҳо мо мефаҳмем, ки тағйироте рух медиҳад ва дигаргуниҳо хело зиёд аст. ва вақте ки шумо мақолаҳоро оиди бозиҳо мехонед, мутаассифона аксарияти ин бозиҳои видеоӣ ҳаром аст. сабаб он аст, ки бисёре аз ин бозиҳо омехтаи чизҳое мебошанд, ки ислом манъ кардааст. ман ба шумо чанд мисол меорам. барои мисол, бозиҳое ҳастанд, ки дар он куштор аст. ва чӣ қадаре ки шумо зиёд одам кушед, ҳамон қадар зиёд хол мегирад ва мебуред. баъзе аз кушторҳо беҳуда ва қатл мебошад. ва куштор дар ислом, шахси бегуноҳро куштан дуюмин гуноҳи кабира аст дар ислом. баъзе бозиҳое ҳастанд, ки ҷодугариро ситоиш мекунад, ки сеюмин гуноҳи кабира дар ислом мебошад. баъзе бозиҳое ҳастанд, ки исломро ҳамла мекунанд ва бозӣ мегӯяд, ки агар шумо Маккаро бомбаборон кунед, шумо 1000 хол мегиред ва агар шумо Мадинаро бомбаборон кунед, шумо 500 хол мегиред. ва баъзе бозиҳое ҳастанд, ки ҷанги давлатҳои ғайримусалмониро бо давлатҳои мусалмонӣ нишон медиҳад ва одатан давлати мусалмонӣ сустар аст ва агар шумо бар давлати мусалмонӣ ғолиб оед, шумо бозиро мебуред. пас ин гуна бозиҳо исломро паст мезананд, танқид мекунанд ва зидди рукнои исломанд. ҳамаи ин ҳаром аст. бисёри бозиҳое ҳаст, ки дар он бараҳнагист. имрӯз агар шумо бисёре аз ин бозиҳои рондани мошинро бинед, ман дар мақолаҳо хондам, дар байни бозӣ шумо занҳоеро мебинед, ки либоси пурра надоранд. онҳо бо таҳпӯш мебароянд, онҳо бо либосҳои шаффоф мебароянд, баданҳояшон урён. ҳама ин ҳаром аст. он ҷо бараҳнагӣ аст, дағалӣ аст. ҳатто дар варзиш ҳам шумо дағалиро мебинед. бо ин ё он роҳе барои машҳур кардани бозӣ. бозиҳое ҳастанд, ки дар он қимор ҳаст. бозиҳое ҳаст, ки дар он майнӯшист. пас ҳама ин чизҳо ҳароманд. гарчанде ки шумо худ ҷисман онро наменӯшед, аммо виртуалӣ агар он тамоми амалҳои ҳаромро дар бар гирад, он бозӣ ҳаром аст. он фарзандонро аз ислом дур месозад. ва мутаассифона волидайни мусалмонҳое ҳастанд, ки бо хости худ ин гуна бозиҳоро барои фарзандон мехаранд. фикр намекунанд, ки дуруст аст ё хато, фақат мегӯянд ӯ наменӯшад, чӣ мушкил аст, ӯ ҳеҷ касро намекушад, он танҳо дар бозӣ аст. ин волидайн дар асл фарзандонро аз ислом дур карда истодаанд. онҳо ҳаёти ӯро хароб доранд. агар касе масъул ҳам бошад, он волидайн аст. ва имрӯз агар онҳо хоҳанд то фарзандонро дур кунанд ё хомӯш кунанд, ба ӯ телефони мобилиро медиҳанд, то ин ки шумо медонед фарзанд бо телефон машғул шавад ва волидайн чӣ коре ки хоҳанд анҷом диҳанд, корҳояшонро дар шабакаҳои иҷтимоӣ кунанд. ва чӣ шуда истодааст? онҳо телефонро ба тифли 4-5 сола медиҳанд ва хурсанд мегӯянд, фарзанди ман телефон истифода карда метавонад. шумо фарзанди худро хароб карда истодаед. чӣ чизе дар истифодаи телефон хуб аст? ӯ калон шавад, лозим ояд худаш меомӯзад. чаро телефони мобилиро ба кӯдак медиҳед ва иҷоза медиҳед то он бозиҳоро кунад, ки зиёдаш ҳаром аст? пас агар шумо бозиҳои имрӯзаро таҳлил кунед, аксарияти он мусиқӣ дорад. мусиқӣ дар ислом ҳаром аст.
ҳар гуна овозҳо дорад. пас аксарияти ин бозиҳо агар шумо таҳлил кунед, аксарият мумкин 80%, шояд зиёда аз 90% ё аз он ҳам зиёд ман таҳлил кардам байни мақолаҳо, онҳо ба амалҳои ҳаром мебаранд, мустақим ё ғайри мустақим. пас чунин бозиҳо бояд манъ карда шаванд ва шумо кӯшиш кунед ки фарзандони худро аз он дур нигоҳ доред. то он ҷое ки саволи аввал дода шуда буд, оиди бозие бо номи PUBG шакли пурраи PUBG аст. Player unknown battleground. бисёри одамоне ки онро бозӣ мекунанд шояд номи пурраашро надонанд. ба ҳар ҳол ман онро бозӣ намекунам. ман танҳо барои он хабарҳое ки таи чанд ҳафтаи охир хело зиёд омаданд, ман оиди таърихи он боздид кардам. ин бозӣ имрӯз яке аз машҳуртарин бозӣ дар дунё мебошад. он дар моҳи марти соли 2017 оғоз ёфт, зиёда аз 3 сол пеш. нусхаи озмоишиаш ва нусхаи пуррааш моҳи декабри соли 2017 пахш шуд, қариб 2.5 сол пеш. ва то охири соли 2019 он баландтарин шумораи фурӯшро дошт. то ҳол он зиёда аз 60 миллион бозиро фурӯхтааст ва танҳо дар мобайл 600 миллион насб кардаанд. 600 миллион боргирӣ. ба он маъно ки 8% аҳолии дунё онро боргирӣ кардаанд ва дар байни кӯдакон он қариб аз 3/1 ташкил медиҳад. аз кӯдакон тақрибан аз 3/1 нафар онро насб карданд. ва дар ин бозӣ асосан куштор сурат мегирад. чӣ қадар зиёд куштед, ҳамон қадар зиёд хол мегиред. шумо бояд худро ҳифз кунед ва агар шумо охири нафар зинда монед, шумо ғолибед. ин бозӣ дар танҳогӣ бо 1 нафар ё то 100 нафар бозӣ карда мешавад. метавонед танҳо бозӣ кунед ё бо рафиқатон бозӣ кунед онлайн, ҳатто дар гурӯҳи 2, 3 ё 4 нафар. пас агар гурӯҳи шумо зинда монд, гурӯҳи шумо ғолиб аст. ин вобастагӣ аст. ва зиёде аз ин бозиҳо, аз он ҷумла PUBG, он инсонро аз ислом дур месозад ва он ҳаром аст. ба ғайр аз ин, агар вақти намоз бошад ва аз он гӯяд, кӯдак бозиро давом медиҳад, ҳеҷ гап нест гуфта ва намозро қазо мекунад. ё агар қазо ҳам накунад, дар охири вақт мехонад, пеш аз оне ки намоз қазо шавад. пеш аз вақти намози дигар ӯ намози қаблиро мехонад. ҳамаи ин чизҳо инсонро аз Аллоҳ субҳанаҳу ва таъоло дур месозад. ин вобастагӣ на танҳо барои фарзандони мусалмон мушкилӣ овардааст, балки ба фарзандони номусалмон ҳам, то андозае ки барномаҳое сохта шудаанд барои дур кардани вобастагӣ аз PUBG. аммо савол дар бораи версияи охирини PUBG меравад ки он 28 апрели соли 2020 пахш шуда буд, чанд моҳе пеш. ва дар ин версияи нав шахс бояд бутҳоро ситоиш кунад ё худ бутпарастӣ кунад, то ин ки силоҳе ба даст орад ё таҷҳизоте гирад ки дигаронро кушад. пас ин ба баландтарин зинаи ширк мебарад. куштор дуюм гуноҳи кабира дар ислом аст. ширк гуноҳи кабира дар ислом аст. пас ин албатта комилан ҳаром аст. ба ғайр аз дигар ҷонибҳо ки куштор, мусиқӣ ва бараҳнагӣ ҳаст, бутпарастӣ бузургтарин гуноҳ аст. он бутпарастиро таблиғ мекунад. пас дақиқан мо онро бояд бинем ва волидайн сахт гиранд ва на танҳо бозии PUBG, балки дигар бозиҳоро надиҳанд. шояд бошанд баъзе дигар бозиҳои ҳалол. дилхушӣ ин агар шариатро халалдор накунад, ҷоиз аст. шояд бошанд баъзе бозиҳое ки дар шариат ҷоиз аст ё баъзе бозиҳое ки дар доираи шариатанд. аммо беҳтараш аз бозиҳо худдорӣ кунед, магар он ки аниқ кунед ки он дар доираи шариат аст ва ягон рукнҳои исломро намешиканад. ман аз волидайни мусалмон хоҳиш мекунам танбалӣ накунанд ва ин бозиҳоро ба онҳо надиҳанд, то ин ки онҳо кори худашонро бехалал анҷом диҳанд
شما حیات فرزندتان را ویران کرده ایستادید و حیات خودتان را نیز برای آن که یکی از راههای جنت رفتن برای شما این فرزند صالح می باشد که در حق شما دعا کند. پس این بازی پابجی البته حرام است و عاید این فتواها هم برآمده است و حالا بعد ورسی نو که در آن بت پرستی را ستایش می کند، از جمله بت پرستی، این کاملا حرام است و من از والدین مسلمان و فرزندان مسلمان خواهش می کنم که از آن دور باشند و آن را بازی نکنند. از آنچه راضیتان دادیم در راه الله صدقه کنید پیش از آن که یکی از شما را مرگ فرا رسد و بگوید ای پروردگار من، چرا مرگی مرا اندکی به دیرتر نینداختی تا صدقه دهم و از شایستگان باشم.